идомаи боздошти муҳоҷирон дар Русия. Мақомоти тоҷик бо зориву тавалло ба гӯши кар аз он гуфтаанд. дарро задам девор кафид. Вазорати умури дохилӣ вуҷуди облава дар донишгоҳи тиббиро такзиб кард. боздошти наҳанги авиатсия. фарди наздик ба Ҳасан Асадуллоҳзода дар Тоҷикистон. ҳамлаи паҳбодӣ ба Москаву вилоятҳои ҳамноми он. боздошту латтукуби гурӯҳии коргарони муҳоҷири тоҷик дар Русия идома дорад. Ишон Вахёчӣ, як корбари Фейсбук, бо нашри ду видеое аз боздошту латтукуби теъдоди зиёде аз муҳоҷирон дар як варзишгоҳ навиштааст: муҳоҷироне ки дар шаҳри Москаву вилояти ҳамноми он ба сар мебаранд, дар сурати надоштани ҳуҷҷати будубошу фаъолият дар Русия аз бозиву тамрин дар донишгоҳҳо худдорӣ кунанд. ӯ аз коргарони муҳоҷири бидуни ҳуҷҷати иқомату фаъолият дар ин шаҳру навоҳии Русия даъват кардааст, то дар ин шабу рӯз аз эҳтиёт кор бигиранд. Дар ин видеоҳо дида мешавад нерӯҳои пулиси Русия теъдоди афроди машғул ба бозӣ дар як варзишгоҳро боздошт ва иддае аз онҳоро латтукуб менамояд. иддаи дигаре аз боздоштшудаҳо бошанд, бо дасти баста ба замин хобанд. Каримҷон Ёров, мудофии ҳуқуқи муҳоҷирин дар Русия, дар шарҳи ин видеоҳо ин тарзи бархурди пулис бо муҳоҷиронро бесобиқа унвон кардааст. ба назари ӯ, вокуниши мақомоти Тоҷикистон ба ин қазия ҳеҷ асаре накардааст. ҳарчанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфта намешавад, ки ин видео дар кадом минтақаи Русия сабт шудааст, аммо Радиои Озодӣ гуфтааст, ин боздошти гурӯҳии муҳоҷирон ҳангоми бозии футбол дар яке аз варзишгоҳҳои ноҳияи Можайскии пойтахти Русия сурат гирифтааст. гуфта мешавад, онҳоро бар асоси шикояти сокинон дастгир кардаанд. дар ҳамин ҳол манба мегӯяд, ҳамчунин 3 май 150 муҳоҷири дигарро аз минтақаи метрои Митинои Москав низ мақомоти пулис дастгир кардаанд. онҳоро аз манозили зисташон дар ин минтақа шабҳангом, замоне ки онҳо хоб буданд, боздошт карданд. зимнан дар баробари ин чандин видео аз рӯзҳо дар расонаҳои иҷтимоӣ мунташир шудааст, ки онҳо шикоят мекарданд, муҳоҷирон варзишгоҳҳоро банд карданд ва намегузоранд, то кӯдакон дар ин варзишгоҳҳо бозӣ намоянд. боздошти густурда ё гурӯҳии муҳоҷирон дар Русия пас аз он шурӯъ шуд, ки дар ҳафтаи гузашта теъдоде аз сокинони минтақаи южнии ҳавзаи шаҳрии Котельники вилояти Москав таи як муроҷиати видеоӣ ба Путин, раисҷумҳури Русия, гуфтанд, муҳоҷирони корӣ дар ин минтақа анклава карданд. онҳо ҳамчунин таи ин муроҷиат афзуданд, муҳоҷирон ба сӯи духтарони ноболиғ гап мепартоянд ва дар хонаҳои иҷора ба теъдоди аз ҳад зиёд зиндагӣ менамоянд, ки ин вазъ сокинонро нигарон кардааст. дар пайи ин муроҷиат боздошти густурдаи муҳоҷирони тоҷик дар Русия оғоз шуд, ки мунҷар ба вокуниши мақомоти Тоҷикистон ва даъвати сафири Русия дар кишвар низ гашт. аммо ба назар мерасад, на даъвати сафир муассир ба қазия будааст, на дархостҳои вазири умури дохилӣ ва на аз ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, зеро то ҳанӯз амвоҷи боздошти муҳоҷирони тоҷик фурӯ нанишастаанд. теъдоде аз донишҷӯёни соли охири донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро ҳангоми супоридани имтиҳон аз дохили муассиса ва маҷбурӣ ба хидмати ҳарбӣ бурданд. бархе аз донишҷӯён ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ин ҳодиса дар рӯзи 29 май иттифоқ афтодааст. аммо масъулони донишгоҳ дар суҳбат бо манбаъ бо радди иддаои донишҷӯён гуфтанд, беш аз 20 ҷавон ихтиёрӣ ба артиш рафтааст. донишҷӯе аз донишгоҳи тиббии Тоҷикистон бо номи Абдураҳмон дар суҳбат бо манбаъ гуфтааст, чанде аз ҳамсабақонашро ба мошине бор карда бурдаанд. ӯ гуфтааст, ин ҳамсабақони ӯ баъди супоридани имтиҳон ва берун шудан аз бинои донишгоҳ боздошт ва ба хидмати сарбозӣ бурда шуданд. ба иттилои манбаъ, рӯзи 26 май чандин мавриде дар донишгоҳи давлатии Бохтар низ рух додааст. дар ҳамин ҳол вазорати умури дохилӣ таи як баёнияе баргузории облава дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро такзиб карда гуфтааст, танҳо мақомоти комиссарияти ҳарбии ноҳияи Варзоб ба ин донишгоҳ рафта ва бо донишҷӯён дидор карданд, то нафарони хоҳишмандро ба суфуфи артиш ҷалб намоянд. ин ҳам дар ҳолест, ки мақомоти тоҷик бо нашри аксу видео аз сафарбарии ихтиёрии донишҷӯёни донишгоҳҳои Тоҷикистон ба хидмати сарбозӣ гузориш медиҳад.
ин ҳам дар ҳоле аст ки мақомоти тоҷик бо нашри аксу видео аз сафарбарии ихтиёрии донишҷӯёни донишгоҳҳои тоҷикистон ба хидмати сарбозӣ гузориш медиҳанд. Ба иттилои мақомот, ин қабил аз донишҷӯён ба хоҳиши худ ба хидмати сарбозӣ меравад. аммо видеоҳои расонаишуда аз ҷалби маҷбурии донишҷӯён ва дигар шаҳрвандони синни хидмати сарбозӣ дар артиш аз он ҳикоят мекунад, ки сафарбарии ихтиёрии донишҷӯёни дар ҳоли хатми донишгоҳ дурӯғ аст. ҷалби қонунии сарбозон ба артиш ва ҳамчунин вуҷуди меҳтарсолорӣ дар суфуфи қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон аз мушкилоти умдае аст, ки аз замони аввали истиқлол то ҳол ҳукумати кишвар натавонистааст ба рафъи ин мушкил даст ёбад. Чанд сарбоз бинобар меҳтарсолорӣ дар артиш маҷрӯҳ ва куштанӣ шудааст, ки ба ин хотир ҷавонон намехоҳанд хидмати сарбозӣ раванд. раиси собиқи ширкати Тоҷик Эйр ва мудири пешини фурудгоҳи Душанбе бо амри додситонии кулли Тоҷикистон боздошт шудааст. Рустам Холиқов, раиси собиқи Тоҷик Эйр, яке аз афроди бисёр наздик ба Ҳасан Асадуллозода, додараруси Эмомалӣ Раҳмон аст. Гуфта мешавад, ӯ солҳо бо соҳаи ҳавонавардии Тоҷикистонро зери назорат дошт. Ба иттилои Радио Озодӣ, Рустам Холиқов ба азхудкунӣ ё исрофи маблағ, сохтакорӣ ва қаллобӣ муттаҳам буда, амволу дороияш низ феълан ба ҳабс гирифта шудааст. Ба гуфтаи манобеи ин расона, ин парвандаи ӯ ба замони кораш дар ширкати Тоҷик Эйр пайвандӣ доштааст. қаблан як таҳқиқи Паём ошкор карда буд, ки Рустам Холиқов зери ҳимояи Ҳасан Асадуллозода гурӯҳи ҷиноӣ ташкил намуда, тамоми соҳаи ҳавонавардии кишварро зери даст гирифтааст ва солона миллионҳо долларро аз худ мекунад. Рустам Холиқов аз соли 2008 то 2016 роҳбарии ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷик Эйрро бар уҳда дошт. бар замони кораш дар Тоҷик Эйр ӯ як созишномаи шубҳабарангезеро бо ширкати литвонии Skyroad Leasing баста буд, ки дертар Тоҷик Эйрро беш аз 20 миллион доллар қарздор кард. аз ин пеш дар моҳи августи соли 2019 Рустам Холиқов қабл аз парвоз ба Туркия дар фурудгоҳи Душанбе боздошт шуд, вале баъдан ӯро раҳо карданд. соли 2020 ӯро дар телевизиони давлатӣ ҳамроҳи Эмомалӣ Раҳмон намоиш доданд, ки дар шаҳри Ҳисор корхонаеро бо номи Ситабр Агро кушод. дар хабарҳои расмӣ гуфта мешуд, ки ин корхона ба коркарди меваи хушк барои интиқол додан ба хориҷ таъсис ёфтааст. Тоҷик Эйр ягона ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷикистон солҳои дароз аст, ки мушкили молӣ дорад. бо вуҷуди қабули барномаҳои давлатӣ барои ба по хезонидани он, вазъи ширкат беҳ нашуд ва ҳавопаймоҳояш аз парвоз монданд. идея аз коршиносон мегуфтанд, аз по даровардани Тоҷик Эйр махсус сурат гирифт, то Сомон Эйр, ширкати ҳавопаймоии хусусии афроди наздик ба раисҷумҳури Тоҷикистон, бозори парвозҳои кишварро дар даст дошта бошад. Москав мавриди ҳуҷуми паҳбодӣ қарор гирифтааст. имрӯз Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, дар канали телеграмиаш гуфтааст, ин субҳ бинобар ҳамлаи паҳбодӣ чанде аз биноҳо зарари ноқобил дидаанд. ба гуфти шаҳрдори Москав, нерӯҳое аз тамоми хадамоти фавқулода дар макони ин ҳаводис қарор доранд ва онҳо сабабҳои ин иттифоқро баррасӣ мекунанд. шаҳрдори Москав гуфтааст, таи ин ҳамалот касе аз шаҳрвандон осеб надидааст. дар ҳамин ҳол шабакаи тиҷоратии Русия дар истинод ба манобеаш дар вазорати умури дохилии ин кишвар гуфтааст, ин паҳбодҳо дар навоҳии Одинсова, Истра ва Красногори вилояти Москав мунҳадим шуданд. ҳамчунин аз инҳидоми чанде аз ин гуна бесарнишинҳо дар шаҳри Москав ҳам гузориш дода мешавад. вазорати дифоии Русия дар зимни ин ҳамлаи паҳбодӣ ба ин кишвар ангушти иттиҳом ба сӯи Украина дароз кардааст. вазорати дифоии Русия ин ҳамлаҳоро террористӣ гуфтанд, ки ба гуфтаи манбаъ аз Украина ҳидоят мешуданд. иттиҳомзании Москав алайҳи Киев дар ҳоле аст, ки моҳи феврали соли 2022 ҳамлаи бедалели Русия ба хоки Украина таҳти унвони амалиёти низомӣ шурӯъ шуд ва он ба ҷанги тамомайёре дар ин
кишвар бадал гаштааст. дар ин муддат чанд ҳамлаи паҳбодӣ ва заминӣ низ ба хоки русия сурат гирифт ки Москав онҳоро кори дасти Киев унвон кард. аммо мақомоти Киев бо радди ин иттиҳом иддао доранд ки чунин ҳамлаҳои тароҳишуда аз ҷониби худи мақомоти рус анҷом мешавад то рӯҳияи зидди украинӣ дар ҷомеаи русияро ба вуҷуд биёранд. гуфта мешавад феълан русия дар ҷанг дар Украина гир кардааст ки бурун рафти он аз ин қазия барояш хеле гарон хоҳад уфтод.